салом алайкум дӯстои азиз. Курси имрӯза рубл боз ҳам боло рафт. перевод ба банки эсхата 1000 рубл 129 сомону 60 дирам. аз ходи Сбербанк ба картаи Душанбе Сити сум равонкунӣ 129 сомону 60 дирам мегзарад. аз ходи Сбербанк ба картаи Амонатбонк сум равонкунӣ 129 сомону 60 дирам мегзарад. Алифбанк 1000 рубл 129 сомону 60 дирам. Коммерсбанк 1000 рубл 124 сомону 90 дирам. хумо 1000 рубл 129 сомону 60 дирам, 100 доллар 1085 сомон. аз Сбербанк ба картаи Орионбанк сум равонкунӣ 129 сомону 60 дирам мегзарад. Спитаментбанк 1000 рубл 129 сомону 60 дирам, 100 доллар 1082 сомон, 100 евро 1180 сомон. бародарои азиз, раҳмат барои дастгиритон ки ин қадар канали моро дастгирӣ мекунед. моро ҳам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем. обязательно фикротонро дар комментария бинависонед. мо ҳам ҳаракат карда мувофиқи анами комментарияҳои шумо видео карда мепартоем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. худо нигаҳдор.